салому алайкум дӯстои азиз, қурби асъор имрӯз перевод ба картаи амонатбон 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. перевод ба картаи душанбеситӣ 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. спитаменбан 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. орёнбон 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. перевод ба картаи алиф 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. Коммерсбанк 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. перевод ба картаи хумо 1000 рубл 120 сомону 47 дирам. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.